дар шабакаҳои иҷтимоӣ рӯзи 27 март эълони ҷустуҷӯи духтари 18-солаи бо номи Умеда нашр шудааст. ин духтар рӯзи 23 март дар шаҳри Душанбе гум шудааст. Моира Уруқова дар фейсбук хабар дод ки Умеда дар наздикии маркази савдои Мардон зиндагӣ мекард. ӯ рӯзи 23 март соли 2022 тақрибан соати 11:00 аз хона барои сайру гашт ба берун баромада дигар барнагаштааст. Умеда он рӯз мисле ки дар акси аввал мебинед дар тан курткаи джинс ва футболкаи сафед доштааст. наздикони Умеда аз ҳамаи шумо хоҳиш доранд ки дар ҷустуҷӯи ӯ кӯмаки худро дареғ надоред. агар шумо дар бораи эҳтимолан дар куҷо будани Умеда маълумоте дошта бошед ва ё ӯро тасодуфан дар ягон ҷо дида бошед, аз шумо хоҳиш мекунем ки фавран ба хоҳари Умеда бо ин рақам тамос бигиред: 992 930 3038 98. хоҳари Умеда ва дигар наздиконаш дигар намедонанд ба куҷо муроҷиат кунанд. ҳамаи умеди онҳо ба кӯмак ва ҳамдастии шумост. биёед амроҳ Умедаро пайдо кунем, ба пеши наздиконаш баргардонем. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад.